хеле ҳамин наворамо мегузорам. Салом алайкум ва ҳама нафароне ки моро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд, мебинанд. Ман ҳастам Парвиз, соли таваллуд 1986, ай Тоҷикистон, ай Душанбе мешам, соҳиби зан фарзанд ва мехоҳам ки боз зан гирам. Кадоме ки зан надошта боша ё ҷидо шудагӣ боша, мегӯяд ки мақсад ман оиладор, хеле ҷидо шудагӣ, мехоҳам ки боз зандор шавам, оиладор шавам. Аз хай сабабоша шарт нест бигем барои чӣ зиндагӣ ҷидо шудагӣ. Дӯстони азиз, хай ҷудо шудагӣ мехоҳам ки боз оила барпо намоям. Бо бародароне ки ҷудо шудагианд аз оилаашон чунин мегӯям: салом алайкум дӯстон, мо аз оиламон ҷудо шудагӣ соҳиби 2 фарзандем. Фарзандо қатъи модаршон. Ё ки аз ҳисоби пайдо нашудани фарзанд, аз ҳисоби мақсад надоштани фарзанд мо аз оиламон ҷудо шудем. Бо баъзеш мақсад аз ҳисоби падар модар надоштан, аз ҳисоби ятим будан, мақсад 35 сола, 30 сола, 25 сола шудагӣ зан гирифтагӣ нестем. Мақсад мо зан гирифтанӣ ҳастем, ягон зани муъмини мусулмон боша. Дӯстони азиз, ҳама каса моро тамошо дорем, хушомадем. Мо мехоҳем ки дар ҳамин барнома иштирок кунем ва бахти худро пайдо намоем. Ҳамаи ҳамин мисолҳо барои шумо дӯстони азиз ва занакҳо бошанд, танҳо ба галасавое метавонанд ки ба мо фиристонанд. Мақсад ман фалони одам мехоҳам ки дар ин барномаи шумо иштирок кунам ва бахти худро пайдо намоям. Тамом. Марҳамат дӯстони азиз, ин мешавад публични ин барнома, бароне ки непубличнира бисёр одамо бовар намекунанд. Ана мо дар WhatsApp гурӯҳи занҳо ва гурӯҳи мардҳоро ҷамъ кардагем. Мардо расмошона партофтагианд, мо партофтагием номерошона. Аз ҳисоби нафаҳмиданшон мо панотон ба худо бародаро бо гап мезанем.